Аллоҳ шоҳидай 46 градус хунукай 46 градус хунук да кор кофта истодем дар ба дари хона. Ба Аллоҳ қасам, ба Парвардигор қасам. Шахсони золим, ин сухан ба гӯши шумо мераса. Мардума дастгирӣ кунед. имрӯз ҳукумата ба дасти худ гирифте, тоҷикҳоро аз ватан берун карде. касоне ки раҳм надорад ба миллати тоҷик, Парвардигор на да ин дунё на да қиёмат ба ӯ раҳм накуна. дуои мусофира имрӯз мешнава. тамоми малоикаҳо мерасонанд ин сухани моро ба Парвардигор. Парвардигор хонаҳотонро ғамхона куна. Парвардигор хонатонро ғамхона куна. дастом рехт аст пӯстош. бародаро илтимос амира клас куне, тамоми мардам бибинанд. من گرفتم بکومارم چی تو گرفته؟ اینم گایی؟ نه نمروز اینم آدم؟ نه اونه اصلا تا کلین تگیره اینه چیه؟